аз ҳама бисёртар дилам барои ҳамин ганда шуд, ки мебинам дар як консерти Қадами Қурбон дар Москва ними муҳоҷир гӯшна аст, ними дигараш омадааст, пула чоршидес аст дар сари як маймун, як намедонам вай ки аст, вай охи бо пул додан ба ин зан шумо чӣ мегиред? Ин охир рақоса монанд як маймун аст. Ба куҷои ин пул мечаспонӣ? Пула ба зани худат часпон, ба модари худат часпон, ба бародари худат часпон, ба модарҳои мо. Чӣ консерти Қадами Қурбон бошад, чӣ консерти ину чанд ҳофизаи дигараш, рост дигар ман номҳоша намедонам, ҳамин дигар ҳамашон ягон фатаи сурх кабуд мебинам ва як рӯи намедонам краска шакидагӣ, дигар ҳамашон як хел дар назари ман метованд. Онҳо мегӯянд, ки мухлисон, ман барои шумо омадам, вай барои пулҳои шумо омадааст, набошад бепул кани дароятад, вай аз афту башараи ҳамаи мо безор ҳастанд, агар бепул ҳамонҷо равем. Дуруст мегӯям ё не? ассалому алайкум дӯстони азиз, ин шабакаи Голос Мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. дӯстони азиз, мо имрӯз ягон хабар оиди муҳоҷират надорем, ягон қонунҳои нав нест, ки ман дар бораи ин ба шумо гап занам. имрӯз як навори тамоман дигар аст, як навори оиди муҳоҷирон сахт дахл доштагӣ ҳаст. наворе аст, ки номаш пул часпонидани муҳоҷирон ба рақосаҳои Қадами Қурбон, ки консерташ дар Москав гузашт. пас аз тамошои ин навор 5 дақиқа 10 дақиқа истода то чанд асабҳоям вайрон шуда аз кор баромадан гирифтанд. Як ду чизҳое ҳаст, ки ман мехоҳам фикри шуморо ҳам бифаҳмам ва ман бовар дорам, ки на ҳамаи мардуми муҳоҷир ин гунае ҳаст, ки ман дар ин навор дидам. биёед дӯстони азиз, пеш аз сар кардани навор, бачаҳое ки аз рамазон то ин ҷониб бисёри баъд ба ширкати даво занг зада дорӯи барои фарбеҳ шудан самиюнванд мепурсиданд, инҳоро ман бифаҳмонам, ки партияи нав аз Индонезия омад. қариб 3-4 моҳ буд, ки мардум ин доруро мекофтанд ва ин дору аллакай партияи калонаш омад, марҳамат, занг зада харидорӣ кунед. ва дигар ба монанди ҳамин доруҳое, ки барои мардонагию, барои хунукзадагӣ аст, барои дигар масъалаҳо ҳам ҳаст, ба монанди эпимедиум наяпаст, маслахил ва хулоса дигар доруҳои дигари фоидаовар ва гиёҳӣ, занг занед, ба тамоми шаҳру посёлкаҳо мебаранд. дӯстони азиз, ширкати даво яке аз спонсорҳои мо аст, ки моро дастгирӣ мекунад. бо дастгирии ҳамин аст, ки наворҳоро шумо ҳар рӯз тамошо мекунед. аз ҳамин хотир барои ин рекламаҳо, барои ин тавсияҳо бисёри баъд сахт наравед, дар комментарияҳо ҳар гап нанависед. хулосаи гап донед, ки мо вобаста ҳастем аз якдигар. аз ҳамин хотир мо камкам бояд тавсия диҳем. ва дӯстони азиз, биёед ба мавзӯи асосиямон бармегардем. наворе ки ман дидам дар ин ҷо, хостам як порчаашро гирифта ҳамчун факт ба шумо ҳам нишон бидиҳам, вале дар ин ҷо то он дараҷа фаҳшу фоҳишагӣ зиёд аст, ки ҳатто намедонед, ки ҳамон онҳое ки суруд месароянд, мусиқӣ месароянд, хаёл мекунед, ки доирачиҳо бо якдигар ҷанг карда истода бошанд, на музикаашон маълум аст. ва он муҳоҷироне, ки дар он ҷо рақсу бозӣ карда истодаанд, рақсу бозии онҳо тамоман маъно надорад. худро уч карда ба ин тараф мезанад, бардошта ба ин тараф мезанад, арақ аз сару рӯяш рехта истодааст. ва чизи аз ҳама безебаш ин аст, ки рақосае, ки дар он ҷо мерақсад, ба ӯ 10 сония пас бароварда пул часпонида истодаанд. 10 сония пас пул бароварда часпонида истодаанд. ой бародар, ин рақосае, ки ту ба ин намедонам пули 500 сума бошад ё ки 1000 рубла бошад, ман як тангаи 5 рубла агар дошта бошам, ба ҳамин рақоса намечаспонамаш. ин арзандаи ин пул нест. ту чӣ аз ин корат савоб гирифтӣ? ба ин кори худ шермардии худро нишон додӣ. ҳамаи падарону модарон, занону фарзандои мо, ки дар Тоҷикистон ҳастанд, дар ин ҷо моро интизор ҳастанд, ки ҳар чӣ зудтар пул кор карда ба ватан баргардем. инҳо бошад дар ин ҷо пулҳоро чоршида истодаанд. ман медонам баъзеҳо дар комментарияҳо менависанд, ки эй бародар, ту чӣ худатро ин қадар девона карда истодаӣ? пули худаш аст, ҳар келе ки мехоҳад расход мекунад. ман фаҳмидам, вале куҷо аст номуси мардии ту? куҷо аст тоҷик будани ту?
куҷо аст он фикру ақидаҳое ки бо мо туғӣ намегирад? Мо фикр дорем ки бародарони мо дар спецприёмник, дар дигар Сахарово, дар Егоровск, дар дигар областҳо гӯшнаву ташна нишастаанд. вале барои чӣ шумо чунин фикр намекунед? баъзе бародарҳои тоҷики мо, бародари мо аст, тоҷик аст, мемирад дар морг, мурдаашро ба мо даҳҳо бор огаҳӣ медиҳанд ки гирифта дар мегиронем, хокистар мекунем, мепартоем, пул ҷамъ карда инро ба Тоҷикистон равон кунед. барои чӣ инҳо ин хел пул расход намекунанд дар ин хел ҳолатҳо? барои намедонам ким кадом як узр мепурсам, шояд дар давоми видеози ман камтарак аз доираи худам бароям ва гапҳои безеб гап занам. Оин охир рахоста монанд як маймун аст. ба куҷои ин пул мечаспонӣ? Пула ба зани худат часпон, ба модари худат часпон, ба бародари худат часпон, ба модарҳои мо. Амин занҳои мо дар амин Русия пур ҳастанд, бекор ҳастанд. охир мухам мард бошед. агар ҳолам ки як ду бародар дар ин ҷо дар кадр афтодааст, дигарҳоаш дар дигар тарафҳо рақс карда бо дигар раққосаҳо буданд. ҳамин консерт ман ба боварӣ калон гуфта метавонам ки даромадаш 500 рубл будааст. ба боварӣ калон гуфта метавонам ки баъзе бачаҳо 1000 рубл қарз кардаанд аз бародари худашон. 500 рубл барои даромад, 500 рубли дигар барои часпонидан ба ҳамон раққосаи ғажд ифлос ки ҳар шом бо як марди бегона аст. 500 рубли дигар қарз кардааст ки бо ҳамон часпонаду як дар пеши ҳамон ягон давр тову хурда рақс кунад. қандата зан, ин чӣ аст худаш? охир консерт ташкил кардан дар Русия барои муҳоҷирон ин ягон кори хуб нест. мо мисли мардуми Амрико, мисли мардуми Испания, намедонам дигар давлатҳои пешрафта мо бой нестем. мо инқадар вақти холигӣ надорем ки рафта консертҳо асабҳомонро ором кунем, аз кор монда шудем, пули бисёр кор кардем. баъд ин як. дуюмаш ки мо мусалмон ҳастем. мо менталитети мо бо онҳо дуруст намеояд. сеюмаш ин ки аз оне ки он консерт рафтану чим чизҳои дигар, забони англисӣ омӯзед, ягон курсҳо равед, курси забони русӣ аст, курси забони англисӣ аст, о қадар бекор бошӣ, рафта ягон ҷо илм омӯз. рости гап мехостам фикри дигаронро ҳам фаҳмам. аз ҳамаи шумо ман хоҳиш мекунам ки дар зери ҳамин навор комментарияҳои худро нависта монед. ман як бор мехоҳам бубинам ки то кадом дараҷа мардуми муҳоҷири мо ки дар Русия ҳастанд ба ҳамин корҳо назар мекунанд. яъне ки шумо ҳам дастгирӣ мекунед ҳамин гуна корҳоро, ё ин ки шумо бар зидди ҳамин гуна корҳо ҳастед. ҳоло ман бовар дорам ки баъзе бачаҳо пайдо мешаванд ки ҳамин корро дастгирӣ мекунанд ва ба ман мегӯянд ки кори худатро кун, ки ин чизҳо. бародар, рафта аз падарат пурс. бигзор ман барои ту як нафари беақл, ман як намефаҳмидагӣ ин чизҳои аз сарфам намерафтагӣ одам, лекин барои ту падарат азиз аст, модарат азиз аст ва он нафарое ки шумо онҳоро қадр карда мехоҳед ки мисли ҳамонҳо бошед, рафта аз онҳо ягон бор пурсед. рав гӯ ки ман дар Москав консерти Қадами Қурбон рафтам ва ба раққосааш пул часпондам, хеле дилхушӣ кардем. агар падару модару ҳамон одамҳои боақле ки ту онҳоро меписандӣ, агар ба ту гӯянд кори хуб кардӣ, ман гап надорам барои ту, лекин ман ба боварӣ калон гуфта метавонам ки агар тоҷер метавонанд як шапотии обзор аз онҳо мехӯрӣ. пас маълум аст ки кори хато аст. барои ҳамин хотир дӯстони азиз, фикрҳои худро дар зери комментария ҳатман нависед. ман хоҳиш мекунам аз шумо то ки бидонам, бубинам ки дар он ҷо чӣ гуна дискуссия меравад. ман бо якдигариро дар он ҷо ҷавоб медиҳанд ва баъд баҳс мешавад. ман як мехоҳам ҳамин чизро бубинам. мардуми муҳоҷир бояд бедор шаванд. мо барои чӣ ин ҷо омадем? видеои пешинангида гуфта будам ки муҳоҷират ин барои ғуломӣ омадан нест. муҳоҷират ин як имконият аст, як шанс аст. ин ҷо ки омадед бояд якамтарак илм бигиред. баъд ҳоло бо бовар дорам ки баъзеҳо дар комментария ба ман менависанд ки бародар Ҳабибулло, ту барои чӣ дар бораи ворух ягон видео накардӣ, ягон калима гап назадӣ? гуфтанӣ ҳастам ки дӯстони азиз, бе ин ҳам муҳоҷирон сари ҳамаашон вайрон аст. аз ҳар рӯз болоравии нархи патент, қимат шидани дигар намуди услугаҳо ва ҳамаи мушкилиҳое ки ба ҳамаи мо маълум аст. боз ман хеста бо эҳсосот дар масъалаи ворух манам дардам мекунад. ман ҳам мардуми азизамонро дӯст медорам
вале агар мон ба эҳсосот видео карда гап занам, тоҷикҳо рафта 6-7 қирғиза ягон ҷода қапида зананд, милиса омада нимаша бурда турма кунад, ними дигаша депорт кунад, мана результати видеои ман. барои ҳамин хотир ман чанд қадам пешакӣ фикр карда баъд видеоро мекунам. ва ҳамин видеое ки ҳоло карда истодаам дар масъалаи ҳамин консертҳо, чӣ консерти қадами қурбон бошад, чӣ консерти ину чанд ҳофизаи дигараш, рост дигар ман номҳоша намедонам, ҳамин дигар ҳамашон ягон фатаи сурх кабуд мебинам ва як рӯи намедонам краска шакидагӣ, дигар ҳамашон як хел дар назари ман метованд. Меоянд намедонам шуру шанг мебардоранд, муҳоҷири маҳшар меравад, дар он ҷо 500 сумӣ ва 1000 сумӣ билет харида медарояд. онҳо мегӯянд ки мухлисон ман барои шумо омадам, вай барои пулҳои шумо омадааст, набошад бепул кани дароятад. ягон каси шуморо аз дар даромадан бепул намемонанд. вай аз афту башараи ҳамаи мо безор ҳастанд агар бепул ҳамон ҷо равем. дуруст мегӯям ё не? албатта ки дуруст мегӯям. ва дигар чиз ки мардуми мо рӯзҳо мегӯянд азабоченӣ, мо ҳам хеле ҳастем. мехостам хело боз дар бораи видеоблогерҳое ки шавҳари намекӣ бо келини намекиро қапиданд, ҳамин хели видеоҳоро мебинанд то 1 миллион просмотр дорад. барои чӣ? барое ки мо худамон ҳамин чизҳоро харидор ҳастем ва аз ин чиз истифода бурда баъзе мардҳое ки барои онҳо фарқ надорад, аз роҳи ҳалол аст, аз роҳи ҳаром аст, леви аст, прави аст, фарқ надорад. хулосаи гап ки вай бояд пул кор кунад, дигар нигоҳ намекунад аз куҷо меояд, мебинад ки шумо ҳамин чиро талабгор бисёр аст ва аз ҳамин намуди видеоҳо зуд баровардан мегирад, як қисми 2, 3, 4 баромадан мегирад, дигар шумо ҳам тамошо кардан мегиред. инаш айби блогерҳо нест, ин айби худи мардуми мо аст ки ҳамин чиро тамошо мекунад. кадоми шумо дар ҳамон намуди видео жалб равон кардед, кадоми шумо дизлайк мондед, қариб ки 80 ба 20 аст, 80% лайк мондааст, 20% дизлайк мондааст дар ҳамон видеоҳо. бо ҳама шикоят мекунад ки блогерҳои мо ахмақанд, блогерҳои мо ютуба шарманда кардед, дар блогерҳои тоҷик ягон чизи соз надоранд. охай тамошо накунед, ҳамон одам бибинад ки дигар маънӣ намекунад, вай барои як видеоро мондан 2-3 рӯз монтаж мекунад. шумо тамошо накардед, вай 2-3 рӯза вақти сарф кардагӣ вай барбод меравад. мефаҳмед? ва дигар чизро ҷуё мешавад. вақте ки ҳамаи чиз гуфти гурсо ровна ҳаст, видеоро ҳамин монтаж карда мондааст аст, пранку чим чиз як беақлию чим чӣ коро мондааст аст, просмотр рафтааст аст, сума кор кардааст аст, дигар чӣ нав ихтироъ кунад? бубинед ки дар Хитой шурмо мекунанд бо гӯшти қурбоқа аст ва серхаридор аст. дар душанбе ягон ошхонаи мо шурбои бо гӯшти қурбоқа надорад, чунки ҳеҷ кас ӯро намехарад. мефаҳмед чӣ маъне дорад? агар дар ютуб ҳамин блогерҳо ҳамин гуна видеоҳое ки мемонанд, агар ҳеҷ кас тамошо накунад, вай дигар ин гуна видеоҳо намекунад. як видеоҳое ки ним соат вақтат мегузарад, ягон манфиати на маънавӣ мегирию, на оромиши рӯҳу бадани одам, ягон чиз намегирӣ. аз ҳамин хотир видеоҳои бемаъне ҳастанд ин видеоҳо. ҳаминҳоро шумо тамошо мекунед, зиёд тамошо ки мекунед, вай пул кор мекунад. ман ҳамин видеоҳои бемаънеро мегӯям ки шурбои бо гӯшти қурбоқа ва ин дигар зуд тайёр кардан мегирад, дигар шумо ҳар рӯз тамошо кардан мегиред. ё ин ки видеоҳои қадами қурбон, дар душанбе қадами қурбон бо намекӣ, қадами қурбон наме чӣ кор кард, қадами қурбон афтид, қадами қурбон об хӯрд, видеои ютуб пур аз қадами қурбон. ай қадами қурбон кадоми шумо ягон дарси маънавӣ гирифтед? не ки тамошо мекунед, видеоҳояш 1 миллион 2 миллион просмотр дорад. мардуми мо худаш ҳамин хеле аст. аз блогерҳо нанолед, назари худро дигар кунед. ман намегӯям ки фақат видеоҳои моро тамошо кунед, мегӯям мулло ба мулло рост намегирад. ман ин дар назар надорам. пур аз видеоблогерҳои беҳтарин ба забони русӣ ҳастанд, наука ҳаст, чим чизҳои зур ҳаст, худатон медонед аллакай. дар он ҷо подписатсия кунед, даред видеоҳои онҳоро тамошо кунед, ягон илм гиред ба худатон. онлайн дарсҳои англисӣ аст ютубда, забони русӣ аст ютубда, дар он тамошо кунед, як чизи нағз ёд гиред. дили ман барои вақти шумо сӯхта истодааст, дили худатон барои худатон намесӯзад. баъзеҳо ман баъзеҳо дар назар дорам. аз ҳама бисёртар дилам барои ҳамин ганда шуд ки мебинам дар як консерти қадами қурбон дар Москва ними муҳоҷир гӯшна аст, ними дигар шомадааст, пула чоршидес аст, дар сари як маймун
як намедонам вай ки аст, вай охи бо пул додан ба ин зан шумо чӣ мегиред? дар ин масъала зиёд гапҳо аст, вале кӯтоҳ карда мехоҳам мақсади худро фаҳмонам ва фаҳмондам то ҷое. агар хоҳед дар оянда дар ин масъалаҳои баҳснок боз видеоҳои хуб карда ба шумо пешниҳод мекунам. агар дар ин видео гапҳои нодуруст гуфта бошам узр мепурсам, чунки видеоро дидаму дигар бесабр шуда хиста муроҷиат кардам. боқӣ худованд ҳамаи шуморо нигаҳбон бошад. фикру андешаҳои худро дар зери навор ҳатман бинависед ва ҳушёр бошед. пуле кор мекунед ба падару модар равон кунед, ба зану фарзанд равон кунед, ба ҳар хел маймунҳо насупоред. ва ба ташкилкунандаҳони ҳамин консертҳо ҳам муроҷиат мекунам ки бародарҳо аз роҳи ҳалол пул кор карданро омӯзед. куҷо ин қадар муҳоҷира саргардон мекунед? миллионҳо сум дар 500 сумӣ ҷамъ мешавад, қариб чанд кас мебиёд, чанд миллион ҷамъ мешавад. гирифта нимаша соҳиби консерт низал мегирад, ними дигарша қурбон мегирад. ин қурбон гӯшна нест, ҳар рӯз хурда гаштааст. ними дигарша раққосоҳо мегиранд, якчанд сум да ту мемонад, аморо аз роҳи ҳалолтар кор кун. дӯсти азизам, як роҳи ҳалолтарро ёб. боқӣ ҳамаи шуморо худованд нигаҳбон бошад. хайр.